ассалому алайкум бинандагони азиз, хуш омадед ба канали 221 су. Ин барномаи ситораҳои Инстаграм. Пути такая лялечка. Анисаи азиз, агар ин тифлак аз шумо бошад, пас шуморо табрик мекунем ва ба ҳамаи бонувон ин гуна рӯзро таманно менамоем. Индюк много думал, да в суп попал. Дишей, барои ҳамин дига хиёл накар. Ман нафаҳмидам, ту бо пул доштай? Ман то ҳозир фикр мекардам, ки ту маро бой медонӣ. Дар асос ту маро бомж медонистай. Брат аз сари дамрад май набрина. Эҳа, аз шаб то сар чӣ гап мешуда бошад? Дон Жуан дар инстаграми худаш ваъда дод, ки кинои аз шаб то саҳарро ба наздикӣ пешкаш менамояд. Ман ҳатман тамошо мекунам. қадамчи кати, шӯхӣ накунен. Хитон мебинен ку дар баромадош бо тапончаи худаш меояд. Меҳринигори Рустам, то ҳар боре ки клип кунӣ, як чизи нав мекунӣ. Ва аз ин видеот маълум мешавад, ки ягон идеяи зур пайдо кардӣ. یک جوانی ناشناسه با هزاران التماسه میفرستاند سپاسه شومه دیدم موگم با توی خالی بچه نبودی کو؟ چی با بیچاره زنکا و خزدی؟ خیلی را دزیده نخویده خونده ما گروشش کردم که خوندگیش حل شود сарвиноси Суфӣ ва Зайнура Пулодова рӯзи 3 феврали шуморо интизоранд бонувони муҳтарам. Чӣ ба бонувон маълумоти пуртарша метавонед хутон бигиред. шоми 3 феврал расо соати 17:00 дар тарабхонаи Бухоро бо ҳамроҳии кошонаи ҳусни Сумайя Арабка ҳамаи шуморо интизор. бовар кун Сафар Муҳаммад, ин барфи зудбориш бо овози ту ширинтар меборад. акои ҷонибек, мо ба шумо фахр мекунем, ки сарояндаи тоҷик берун аз Тоҷикистон машҳур аст. гоара ветисян бонуе, ки дар инстаграмаш тақрибан 7 миллион обуначӣ дорад, бо Шабнами Сурайё вохӯрӣ карданд ва хушҳол аст, ки Шабнамро дидааст. Звезда номер 1 таджикской эстрады Шабнам Сурайё, посмотрите. Ассаламу алейкум. Она такая классная. Шаҳлобону, як суруд ба овози зинда хонед канӣ? نه بوده دوایی دردم نه خواستی برگردم асалчаҳо, раҳмати калон, ки чанд дақиқаи зиндагиятонро ба мо бахшидед. ва лекин як чизро фаромӯш накунед. Мехоҳед 20 сомон кор кунед, ба рақамҳои 934 21 45 45 бинависед дар WhatsApp ва Viber ва 20 сомон кор кунед. хайр, то боздид, ман шуморо ёд мекунам.